салому алайкум ҳамватанони азиз. Натиҷаи имтиҳони якум дар гурӯҳи якум аз фанни физика 11/10/2022. Дар ин имтиҳон як нафар хонанда аз имтиҳон балли даркориро ба даст навардааст, яъне балли гузариш гирифта натавонистааст. Дар ин имтиҳон панҷгонаи беҳтарин ба дохил мешаванд. Бобоев Собир 69 балл, Раҳматбоев Меҳроҷ 74 балл, Раҷабов Аҳмадшоҳ 81 балл, Қирғизов Афзалшоҳ 82 балл ва соҳиби ҷойи якум Умаров Ҷамҳур 88 баллро ба даст оварданд.